оҳангарӣ яке аз ҳунарҳои қадимтарин ба ҳисоб рафта, аҷдодони мо низ дар гузашта бо ин ҳунар ошно буданду олотҳои гуногуни рӯзгорро бо истифода аз оҳан месохтанду бо сифати баланд ба фурӯш мерасониданд. хушбахтона ин касби қадима то ба наслҳои имрӯз омадаву расидааст. ҳангоми боздид намудан аз ин бозор мо бо як пирамарде рӯбарӯ шудем ки асбобҳои гуногунро аз оҳан сохтаву ба фурӯш гузоштааст. зимни суҳбат бо ин оҳангар ошноӣ пайдо кардем ки нархҳои олотҳои оҳанини ба фурӯш гузошташуда хеле гарон буданд. на ҳама кас қудрати харидории онро дорад. масалан арзиши нархи корди оддӣ 80-100 сомон, нархи як табар 100-120 сомон ва ҳаммонанди ин дигар асбобҳое ки ин ҳунарманд ба фурӯш гузоштааст нархҳояшон яксон ва хеле боло мебошад. сабаби нархи боло гузоштани ин фурӯшандаро пурсон шудем. далел کلانده خیلی ارزشی بازار برادر. چند سمو که نرختون چند که؟ نرخ من همینا که ارزش من 100 سمو که 70 80 50 60 100 میگید 70 80 50 60 میفروشیدن؟ سال گذشته چند سم بود همین نرخش؟ سال گذشته حقیقت نرخ میگن جا اردونه امون آهن اخونا یک سم میگیرن کاشکیش بمیره 6 سم 7 سم 1 کیلو کیلوشه؟ این هم اما 100 سم بود بینید همون 1 کیلو بود 65 سم کنید الان یه بودی گرید اوه قریب 50 تا این تبر هم خواهد از کیلوی همه آهن 5 سم 6 سم باشه همه یک تبر چند کیلو آهن میارد همه 1 کیلو آهن ملکت این آهن شوروی حال در تاجیکستان که آهن نیست این برهندتون چند سم اکا؟ باید برهند سپاس дар кишвари мо сол то сол кишту кори ғалладона вусъати бештар мегирад, зеро ғалладона яке аз навъҳои асосии соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта барои таъмини мардум бо орду нон мусоидат мекунад. аз ин лиҳоз мо ҳамзамон таваҷҷӯҳ кардем ба нархи ғалладона. جوارا چنی شد؟ خب دهقانی خودتون میو دهقانی هم هست و بایم هست نخود چند؟ نخود نخود هشونیم هشتونیم؟ یعنی خودتون دهقانی کنم یا؟ این هشونیم دهقانی نشونیم ҳамонанди ин нархи 1 килограмм гандум 4-4.5 сомонӣ, 1 килограмм ҷав 380-4 сомонӣ мебошад. аснои боздид аз ин бозор на ҳама фурӯшандагону харидорон хоҳиши суҳбат кардан дар назди микрофонро доштанд. ҳарчанд мо хостем дар баробари гирифтани ақидаи фурӯшандагон ақидаи харидоронро низ шунида бошем, вале онҳо дар назди дастгоҳи наворбардории мо натавонистанд фикри худро дар бораи нарху наво озодона баён кунанд. чуну чарои он ба мо маълум нест, валекин дур аз дастгоҳи наворбардории мо гуфтанд ки боло рафтани нархи маҳсулотҳо онҳоро нигарон кардааст, зеро на ҳамаи онҳо имконияти харидорӣ намудани маҳсулоти ниёзи ҳаррӯзаи худро доранд. то кадом андоза гуфтаҳои фурӯшандагону харидорон ба ҳақиқат рост меояд, мегузорем бар дӯши андешаву ақидаи шумо.